گزارش میکنیم با همین تقدیم و تشکر با همکاران ما که این نوبت با ما نشان میده. محمد صالح قواتوف با پهلوان از هندوستان گفتیم که در ویجاج کومار برآمده است. аллакай ядав ду шидо дорад ва ҳоло варзишгари мо қувватов талош мекунад барои дар ҳолати ногувор қарор додани рақиби худ, аммо ӯ дар ин вазъият натавонист ки аввал дасти рақибро ба даст биёрад ва баъдан муваффақ шуд ки худро раҳо кунад аз зери фишори рақиб. خب یا در ویجای کومار 19 مرتبه در گرانسلام ها این گرانسلام 19 همی است. ببینید احسن آفرین، این پارتافت بسیار مجلو از جانب محمد صالح قواتوف بود. ишора мешавад ки акнун паҳлавонон бархезанд ва қувватов чӣ қадар хуб дар ин ҳолат партоб кард. русули сари китфу истифода бурд. ҳоло мо интизор мешавем ки дар идома чӣ кор мекунад паҳлавони мо. ва ин нахустин паҳлавон аст аз ҳама он нафароне ки аз кишвари мо то инҷо ҳам миёни бонувон ҳам мардон баромад карданд имтиёз ба даст меорад. ва дар баробари ин огоҳӣ ё ин ки муҷозоте надорад. خب ҳоло кор дар ҳолати партер барпо шудааст. мебинем ки ядав кумар низ хоҳиши ҳолати ба бор овардани асякомиро дошт, вале мавқеият барояш ноустувор буд ки ин навбат ҳарду дигарбура ба по мехезанд. خب محمد صالح قواتوف паҳлавони ҷавони ҳайати мо 22 сол доранд ҳамагӣ ва унҷо фотеҳ маҳмадбеков низ дар ана ҳамин фурсати таваққуф истифода карда ба محمد صالح тавсия медиҳад. мо рақиби қувватов ядав кумар ки намояндаи ҳиндустон аст 28 сол дорад ва ӯ грансламҳои хеле зиёдеро дидааст ва таҷрибаи калони иштирок дар мусобиқаҳои бузургро дар умум дорад. ҳарчанд ҷоизаҳо ва дастовардҳои хеле зиёде надошта бошад ҳам, аммо дар 18 грандслам қабл аз ҳамин грандсламе ки ҳоло дар душанбе доир гашта истодааст ӯ иштирок кардааст ва таҷрибаи хеле бузург ҳам дорад. хуб дигарбора ба майдон меоянд, даст ба гирифтон мешаванд. акнун фишор аз ҷонибҳо. бубинед ки инҷо як ҳолати бисёр ҳам таваҷҷӯҳбахш аст. ин ипон аст дӯстон, ин вазари ва ду вазари ба ипон табдил меёбад. муборак бошад. ин аввалин ғолибияти паҳлавонони мо дар грандслами хонагӣ аст ки дар вазни то 60 кило محمد صالح قواتوف тавонист дар набард бо паҳлавони ҳинд зафар биёбад. воқеан хеле як баромади олӣ ва ҳунарнамоии зебои қувватовро мо дидем ва табрик мегӯем ин пирӯзиро, ҳарчанд нахустин бошад, аммо табрик мегӯем онро ба кулли мухлисони. хуб дӯстони азиз, мухлисон ва ҳаводорони шабакаи варзиш, он нафароне ки грандслами душанбе 2024 тамошо доред, мо шуморо даъват мекунем ба тамошои нерӯсанҷӣ محمد صالح قواتوف бо ҷудогии кабуд паҳлавони тоҷикистонӣ бар муқобили зоирбек ғамзатов аз федератсияи русия ки таҳти парчами федератсияи ҷаҳонӣ ҷудо ҳунарнамоӣ мекунанд. дар ҳол ба хотири гӯшин нагирифтан ва ҳамон ҳаракатҳои бидуни амалкард ба ҳарду доварбону шидо медиҳад. таваҷҷӯҳ мекунем ба оне ки ҳарду ҳам аз сари остин доштанд ва ин навбат мавқеият барои қувватов партов ва хеле наздик буд то ҳамин ҳолатро иҷро кунад, аммо муваффақ нашуд, вале хеле фурсати хубро пайдо мекунад зоирбеков. хушбахтона аз ин ҳолат худро раҳо карда тавонист محمد صالح قواتوف паҳлавони 28-солаи федератсияи русия дар мусобиқоти гран-при соли 2023 дар Боку
як нишони нуқра дорад. Дар финал ҳунарнамоӣ карда буд ва ҳамзамон нишони тиллои чемпионати аврупоро дар соли 2017 дорад ки айни ҳол бар муқобили муҳаммадсолеҳ қувватов ки аз мусобиқоти сатҳи бонуфус то кунун натиҷаи арзанда надорад. ҳунарнамоӣ мекунад инҷо зоирбеков ва заре мегирад. як партофти олие ки дошт барои қувватов бисёр фурсати нохуб буд ва дарҳол аз ин ҳолат истифода кард. бубинем чӣ гуна зебо ҳаракат мекунад. ҷо ҳатто эҳтимоли понам буд гумонам, аммо довар хубтар медонад ин ҳолатро. аз нигоҳи аввал ба ипон монам буд. бошад ки ипон набошад ва рақобат идома ёбад. бале, ҳамин тавр аст. акнун рақобат идома мекунад. муҳаммадсолеҳ қувватов, паҳлавони 22-солаи тоҷик, акнун барои ҷуброн кардани ҳамин имтиёзи аз даст рафта бояд талош кунад. ва инҷо наздик буд зери чанголи зоирбеков қарор бигирад қувватов. хуб, муҳаммадсолеҳ қувватов дар даври аввал паҳлавони ҳиндустонӣ яҷав кумарро шикаст дод, аммо ғамзатов дар даври аввал озод буд. аз ҳамин сабаб яъне як кам нафаси тоза ҳам дорад зоирбекови рус. хуб, зоирбеков ду шидо мегирад, қувватов як шидо дорад. ин албатта новбаста аз оне ки паҳлавони сафедпӯш вазари дорад, шидоҳо ӯро таҳдид мекунад агар фаъолӣ қувватов бештар гардад. ғолиби ин ҷуфт метавонад ки бо Родриго Коста Лопес аз Португалия дар марҳилаи баъдӣ ҳунарнамоӣ кунад ва ишора мекунад қувватов ки инҷо бо сар дифоъ кард зоирбеков, аммо доварон инро худ қазоват мекунанд. албатта саросима бояд нашавад. қувватов ва ҳамин гуна ҳам ҳаст. зоирбеков бо сар дифоъ мекунад. хансоки маки аз майдон хориҷ мегардад. муҳаммадсолеҳ қувватов бошад ба марҳилаи сеюм роҳи худро ҳамвор мекунад ки бо Родриго Коста Лопес аз Португалия нерӯ месанҷад. бахти қувватов инҷо агар гӯем аз ҷумҳурии Португалия Коста Лопес ва баризгар аз ҷумҳурии Тоҷикистон боздари қабул Муҳаммадсолеҳ Қувватов. That are 3 minutes left.
Tatami 2, 1 minute. Tatami 2, time for the repechage contest, women under 57 kilogram category. In white judogi from Turkmenistan, Maysa Pardaeva. In blue judogi from Germany, Pauline Starke. در تقامیت والی از جمهوری ترکمنستان سردار رحیمov. Tatami 1, next contest, quarterfinal, under 48 kilo. In white, judogi from Portugal, Katarina Costa. In blue, judogi from Slovenia, Manuša Štangar. در تمیز والی از جمهوری تاجیکستان محمد صالح قواتov و نیمه نهایی رو می‌یابد. محمد صالح قواتov کبودپوش از تاجیکستان بر مقابل هایاتو کوندو از ژاپن نروسنجی در مرحله نیمه نهایی وزن تا 60 کیلوگرم. این برای محمد صالح قواتov بهترین فرصت است که بار اول در کارنامه‌اش با مرحله نیمه نهایی این مسابقه با نفوذ راه یابد. سعدی اسماعیلوف با جمع مخلصان گوشین میهن این حالت رو این پهلوان ما رو دستگیری میکنند و شاید این یک انگیزه دیگر برای محمد صالح قواتov باشد. اما ژاپنی خیلی فعال است، کوشش میکند که در زمین حرکت‌هایش را ادامه دهد، اما تا همین حال قواتov دفاعی خوب داشت. کوندو 22 سال دارد. موفقیت او در گرند سلم البته 2 مرتبه بود، نشانی نقره در توکیو در وطنش و نشانی برنجی سال 2021 در باکو. همزمان در چمپیونات جهان نورسان مدال برنجی دارد. قواتov تاکنون از مسابقات سطح با نفوذ نتیجه دار نیست. فشارهای کوندو همانو ادامه می‌یابند و نگذارد. بله، همین حالت را خوشبختانه نگذاشت پهلوان ما، وگرنه در حالت اسایکام قرار می‌گرفت. به خاطر همین مقدسات ملی پهلوانان مبارزه می‌برند در کدام مسابقه‌ای که نباشد و امروز امیدواریم که پرافشانی این مقدسات ملی را ما می‌بینیم در وطن خودمان، در میان کشورهای اشتراک داشته. کوندو
ба ҳуҷум мегузорад қувватов. талош барои дар замин кор кардан, барои боғӣ кардан ҳаракат мекунад қувватов. На, муҳаммад солеҳ қувватов, дӯстони азиз, паҳлавони 22 солаи мо дар маҷмӯъ аз ҷиҳати синни сол ҳарду баробар ҳастанд. дар мусобиқаи Гранд Слам муҳаммад солеҳ қувватов бори 11-ум аст ки ширкат мекунад. аз соли 2023 иштирокро дар мусобиқаҳои Гранд Слам шурӯъ кард, аммо то кунун натиҷаовар нест ҳаракатҳову талошҳои қувватов дар ин мусобиқаи бонуфуз. чун ман қаблан гуфтам, дар оғози рақобат муҳимтарин фурсат барои қувватов то ба марҳилаи ниҳоии ин мусобиқаи бонуфуз бори аввал роҳ ёбад. ҳамин то ҳоло нарнамоияш хуб аст. қувватовро кондо дар марҳилаи 4-1 ниҳоӣ ҳақдод гулов намояндаи дигари тоҷикистонро ноком кард дар сонияҳои охир ва баъдан ба ин марҳила омад. муҳаммад солеҳ қувватов бошад, Родриго Коста Лопес аз Португалияро. ва камфаолӣ инҷо кондоро шидо медиҳад довар, аммо на, шидо боз пас гирифта мешавад. ва инҷо ҳаракати қувватов ипон ва кунун ҳаяҷону шӯру шавқи мухлисонро ба миён меорад муҳаммад солеҳ қувватов. ва мо ӯро акнун дар марҳилаи ниҳоӣ барои ба даст овардани нишони тилло мебинем. бисёр амалкарди хубе дошт дар ҳамин сонияҳо ва ашки шодӣ мерезад, чун бори аввал аст ки ба финали ин мусобиқаи бонуфуз меравад. муҳаммад солеҳ қувватов, албатта ватандори куштини ҷудоро ноком сохтан кори саҳлу сода нест. муҳаммад солеҳ қувватов тавонист ки ин корро кунад ва дар назди ин қадар мухлисоне ки бо муҳаббати зиёд омада буданд ба таври арзанда худро нишон диҳад. ҳалоки дарунаро фишор овард то ба охир ва тавонист ки муваффақ шавад. дар ҳамин ҳолат муҳаммад солеҳ қувватов бисёр хуб дурахшид. баростӣ зидди ҳамла буд, 100% инҷо зидди ҳамла буд ва дигар ягон фурсате барои паҳлавони ҷопонӣ муҳаммад солеҳ қувватов бори аввал дар марҳилаи ниҳоии мусобиқаи Гранд Слам қарор мегирад. бо ҳамроҳии Шамшадин аз ҷумҳурии Қазоқистон. ибтидо мо доварро ба шумо муаррифӣ хоҳем кард. қувватов дар 4 давр ва Шамшадин дар 3 давр зафар ёфтанд ва ба марҳилаи ниҳоӣ вазни то 60 кило дар мусобиқоти Гранд Слами душанбе рохат пайдо карданд. гонзалес ин чеҳра аз Мексика аст. биёед акнун аввалан муҳаммад солеҳ қувватовро истиқбол мегирем, варзишгари умедбахши кишвар ки 22 сол дорад ва дар мусобиқоти бонуфуз мебинем ки қадами 30-уми худро гузошт ва акнун рақибаш аз Қазоқистон нисбат ба муҳаммад солеҳ қувватов таҷрибаи ғанӣ дорад ва сину сол ҳам аллакай 27 сола аст. Шамшадин муҳаммад солеҳ қувватов варзишгаре ки чун ибтидо агар мо таваҷҷӯҳ кунем ба ҳаёту фаъолияти ин варзишгар ки дар шаҳри Ваҳдат ҷон Муҳаммад ва Хол Муҳаммад Толибовҳо ба ӯ тамрин медоданд,
баъдан ба толори варзиши Кангурт сафар баргардид. онҷо ҳам чанд сол тамрин гирифт ва оҳиста оҳиста корро дар раванди такмили ҳунараш афзун кард. дар замоне ки ба ҳайати мунтахаби ҷудои кишвар пайваст, имрӯз ҳам федератсияи ҷудои мамлакат, сармураббии мунтахаби ҷудо ва дастандаркорони федератсияи ҷудои кишвар чун таҳти роҳбарии исмоили муҳаммадзоир як барномаи мушаххаси омодагиро ба ин мусобиқот ба бозиҳои бонуфузтарине ки моро дар пешаш амалӣ карданд роҳандозӣ намуданд. кор дар ин самт ранги дигар гирифт ва муваффақиятҳои ҷудокорони мо боз ҳам бештар гардиданд. қувватов огоҳонида шуд. акнун ин як масъулияти дигари варзишгари моро тақозо мекунад ки ҷиддитар бошад. боз ҳам дар рафти партофти варзишгари мо саҳлангорӣ ба назар расид. яъне доштани даст, наздик будан, фосиларо риоя кардан, қувваи ҳамаҷонибаи ҷисмониро мутамарказ кардан хеле муҳиму аввалдараҷа аст. чун дар хусуси барномаи мушаххаси омодагии федератсияи ҷудои мамлакат гуфтем ки коргардон ҳам айни муддао ин чеҳраро манзури мо карданд ки бо ибтикори моҳтарам исмоили муҳаммадзоир ин корҳо боз ҳам амалӣ гардиданд. боз ҳам таваҷҷӯҳ мекунем ба кӯшише ки варзишгари мо дар дақиқаи дуюмин нерӯсанҷӣ мекунад. бисёр ҳам сабқати ҳассосро мо якҷоя тамошо дорем. шамшадин 27 сол дорад. аз 70 сабқатҳои анҷомдодааш олитарин дастовард ин қаҳрамонии ҷаҳон миёни ҷавонон медали тилло аст ки соли 2015 шамшадин ба ин унвони бузург ноил гардид. ҳоло огоҳӣ мегиранд ҳар ду паҳлавон. шидое ки боз масъулияти муҳаммадризо қувватовро зиёдтар мекунад. ба пеш акну ҳаракате ки барои муҳаммад ризо қувватов хеле имконпазир буд. дар гӯштини аҷдодии мо сари севҷӣ мегӯянд ин корро ҳам бисёр бо суръат ва ҷолибтар анҷом дод. азбаски шамшадин аз ин усулҳо хеле ба хубӣ воқиф аст ва медонад ва кор ва акси амалро ҳам сари вақт метавонад ки боз анҷом диҳад. қувватов эҳтиёткорона куштин гирифтанаш лозим аст барои мо, чунки ду баргаи зард дар рафти сабқат. фотеҳ дастур медиҳад маҳмадбеков ба варзишгари 22 солаи тоҷикистон сафедпӯши дар майдон буда ки ҷиддитар муносибат кунад. аз боло доштан муносиб аст барои ҳаракати баъдӣ бо муваффақонаи варзишгари тоҷикистон. ин аст футуват, ин аст итминону эътимоди ватандориву ин аст самимияту садоқате ки меҳмонони олиқадру раиси федератсияи ҷудои тоҷикистон ҳам ба шарофати партофти ин чеҳра аз ҷой бармехезад ва кулли мухлисонро инҷо ҳам ин ҳаракат ва кӯшиши паҳлавони тоҷикистон ба ваҷ овард. парчами давлатии ҷумҳурии тоҷикистон дар ин кохи муҳташам парафшон аст. мухлисон ҳам воқеан ин лаҳзаро хеле ҳам пазмомуданд. воқеан ҳам қувватов имрӯз тавонист ки дар муқобили яке аз чеҳраҳои намоёни ҷудои ҷопон ҳам новобаста аз оне ки чун гуфтем кондо воқеан ҳам ҳунари олӣ ва шоиста нишон дод. дар марҳилаи ниҳоӣ ҳам зафар ёфт ва ба гирифтани аввалин медали тиллои аввалин мусобиқоти гранд слам шарафёб гардид ки дар хусуси зафар ва комгориаш чун ҳарф задем хеле ҳам омодагиҳо рафти тамринҳои дастаҷамъона бо дигар кишварҳо такмили ҳунар сайқалёбии истеъдод ин ҳам аз барномаи мушаххас ва дастгирии давлату ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва роҳбарияти федератсияи ҷудои мамлакат сарчашма мегирад. қувватов имрӯз собит кард ки ӯ нафари тасодуфӣ нест
و در این روند پشناکی پرتافتی انجام داده اش به مخلصان و مردم تاجیکستان نشاط و کامگاری آورده است. احسن و صدها احسن. این است هویت بزرگی ملی، این است صداقت و صمیمیت بر وطن که در میدان خود پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان به شرافت پیروزی محمد صالح قوت و پرافشان می‌گردد. واقعا هم به سر رفتنش و واقعا هم پرتافت مناسب و لحظه خیلی تاریخی و جالب و عبرت بخش رو یک جای دیدیم. از این نشاط و خرسندی برای مربی دیگر چیزی نیست. هیجان خیلی زیاد باز هم فاتح را فراگیر بود محمد بیکوف که پیوسته یک مربی برجسته و ورزیده جودوی مملکت محسوب می‌یابد. با همراهی برادرش ارگش محمد بیکوف امروز چون به برنامه‌های مشخص چون توجه کردیم به آمادگی تیم